ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи Милитсия хабар медиҳад, чун ҳамешагӣ шуморо оиди ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳо воқиф месозад, ки милитсияи суғд ба қайд гирифтааст. Дар муносибатҳои ҷамъиятӣ риояи қонун метавонад шахсро дар ҳама ҳолат муваффақ созад. Аммо бо таассуф изҳор медорем, ки на ҳар шахс дорои чунин хислат аст. Ин гуфтаҳоро бо гузоришҳо аз ҷараёни тафтишоти пешакӣ тасдиқ менамоем. Ба нашри имрӯзаи барномаи мо мутаваҷҷеҳ бошед. дар оғоз аз ҳодисаи дағалрафторӣ нисбати корманди бозрасии давлатии автомобилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ хабар хоҳем дод, ки ронандаи сабукрав ба талаботи қонунии ӯ итоат накарда ҷароҳати ҷисмонӣ расонид. оғози парвандаи ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс нисбати ронанда оқибати бадрафторӣ мебошад. ба шарҳи пурраи ин ҳодиса таваҷҷӯҳ намоед. барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ танзими ҳаракат ҷиҳати таъмини бехатарӣ дар ҷодаҳои нақлиётгард ҳамарӯза нобаста аз вазъи боду ҳаво ё хатарнокӣ ба ҳаёту саломатӣ дар минтақаҳои ба онҳо вобаста шуда кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ фаъолият мебаранд. мутаассифона баъзе аз ронандагони воситаи нақлиёт қонуну қоидаҳои амалкунандаро сарфи назар ва талабу роҳнамоии корманди бозрасии давлатии автомобилиро риоя накарда дидаву дониста қоидасезӣ менамоянд ё бо муносибати дағал шаъну шарафи хизматчии давлатиро пас мезананд. чунончи санаи 16 октябри соли 2023 тахминан соатҳои 10:25 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Solaris рақами давлатиаш A878 XS 790 давлатзода соҳиб Искандар соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Мастчоҳи ноҳияи Мастчоҳ воситаи нақлиёташро дар самти муқобил гузошта ба дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳ халал расонидааст. зимни аз тарафи нозири хадамоти роҳбонӣ дидбонии шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ, ки дар асоси нақшаи тасдиқгардаи шӯъба дар ҳудуди маҳаллаи зарафшони ҷамоати деҳоти Мастчоҳ хизматбарӣ менамуданд, талаб намудани ҳуҷҷатҳои ронандагӣ ронанда соҳиб давлатзода аз додани шаҳодатномаи ронандагӣ саркашӣ намуда, кӯшиши ҷои қоидавайронкуниро тарк намудан карда қасдона нақлиётро ба ҳаракат дароварда ба корманди бозрасии давлатии автомобилӣ сержанти милитсия Ҳамзазода Фаррухҷони Муҳаммадӣ, ки дар самти ҳаракати ӯ қарор дошт, ҷароҳати ҷисмонӣ расонида ҷои ҳодисаро тарк менамояд. дар натиҷа нозири бозрасии давлатии автомобилӣ ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта бо кӯмаки атрофиён ба беморхона дастрас карда мешавад. گفت حجتم تو ندادم میتونم خپید های کردم که نمیدونم چند خم های کردم رفتید رفتم دیگه ترسیدم دیگه ندونستم چیکار کنم تانم بگیم قکور من کیدوی کردم پشیمونم مقصد من میگم همین رانندگو که من دون کردم بیسته نگریزه اینو من گریختم پشیمون شدم. дар идома ронанда соҳиб давлатзода воситаи нақлиёташро дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳри Сарафшан гузошта ба самти номаълум ғайб мезанад. танҳо баъди эълон намудани амалиёти боздошт ба кормандони милитсия муяссар гардид, ки ронандаи фирориро дастгир намоянд. айни ҳол нисбати ронандаи қоидаситез бо дастрасии талаботи қисми 1 моддаи 328 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст, ки санксияи моддаи мазкур аз ҷарима то ҷазои ҳабсиро пешбинӣ менамояд. бори дигар ёдрас менамоем, ки нодида гирифтани талаботи қонунии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва бадрафторӣ нисбати онҳо қобили қабул нест. бо баргузории амалиёти бобарори оперативӣ кормандони шӯъбаи мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддирӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд қасди Наша Ҷаллобии сокини 47-солаи шаҳри Исфараро барҳам заданд. аз гумонбаршуда 3 килои 230 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира шудааст. кормандони шӯъбаи мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бо роҳандозии маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ чеҳраи Наша Ҷаллоберо ошкор сохта аз оқибати зараровари маҳсулоти қотили мухаддарот ҷомеаро ҳифз намуданд. шаҳрванд Бобохӯҷаев Машҳур Суратович соли таваллудаш 1976 истиқоматкунандаи шаҳри Исфара новобаста аз оне ки қаблан барои Наша Ҷаллобӣ суд шудааст, боз дилбастагӣ ба Наша Ҷаллобӣ ӯро дастбаставу сархам намуд ва дар ҳудуди шаҳри Исфара дар шароити идорашавандаи оперативӣ ин навбат аз ӯ мухаддароти намуди ҳашиш мусодира шудааст, ки вазни холисаш 3 килои 230 грамм мебошад. ман гашиш истеъмол мекардам 2-3 сол боз. хай ман ҳамеша барои пулкоркунӣ ҳамин чизро гирифтам. охираш намеша кора ман.
دیده و دانسته دست زدن به معاملات غیر قانونی واسطه نشدار سرنوشت گمانبر شده مشهور بابا خوجاєв را دیگرگون ساخت. اکنون او را ضرور است پاداش عمل جنایتی را بیند که سنگین و ناراحت کننده خواهد بود. مخدرات از او مصادره شده با راه قاچاق وارد تاجیکستان شده است. شهروان بابا خوجاєв مشهور سوراتович قبلا 3 مراتب سود شده است. 2 مراتب برای صادر نمودن جنایت معاملات غیرقانونی مواد مخدر در فدراسیون روسیه سال 2017 سود شده است. غیر از این سال 2021 برای صادر کردن جنایت معاملات غیرقانونی مواد مخدر در جمهوری تاجیکستان نیز سود شده است. غیر از این برای صادر کردن جنایت غارتگری با ماده 249 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان سود شده است. نامبرده بعدی به آزادی برآمدنش به خود خلاصی ضروری نبرآورده با کارهای به جمعیت فایده‌ناک مشغول نگشته باز دست به جنایت معاملات غیرقانونی مواد مخدر مشغول گشته. با آغاز گردیدن پرونده جنایتی برای معاملات غیر قانونی واسطه نشدار در شعبه مبارزه بر ضد گردش غیر قانونی مواد مخدری ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت چاره‌بینی‌های اپراتیوی و تفتیشاتی برای معین کردن شخصیت همشریکان گمانبر شده روانه شده است که علاقه‌مندی آنها در عملی گشتن نقشه جنایتی جای دارد. در شعبه وزارت کارهای داخلی شهر خوجند نسبت جوان 19 ساله و 4 نورس 16 و 17 ساله با جرم دزدی پرونده جنایتی آغاز نموده نسبتشان چاره پیشگیری در نمود حبس پیشکی تطبیق گردید. نورسان کجرفتار که ساکنان شهر دوشنبه و ناحیه‌های تابع مرکز جمهوری میباشند در شهر خوجند 3 مغازه تلفن فروشی و در ناحیه باباجان غفورов 2 منزل اقامتی را هدف یغماگری قرار دادند. مقامات ملیسیا شهر خوجند با دلیل‌های معتمد که در نتیجه چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی به دست آمد باز یک دلیل کجرفتاری نورسان را که از بی‌نظارتی از جانب والدان یا شخصانی در تربیت آنها مسئول سرچشمه می‌گیرد آشکار ساخت. هیئت 4 نفره نورسان 16 و 17 ساله خورشید خانیقوف، علیشیر صفایف، اسکندر فرهاد و جمال‌الدین صالحوف استقامت کنندگان ناحیه‌های سینا، اسماعیل سامونی و رودکی با راهبلدی شهروند احسانی سیریدین سال تولدش 2004 استقامت کننده جماعت دهاتی کریم اسماعیلی شهر وحدت شهر خوجند را مکانی دزدی انتخاب نموده بعدی تصرفکاری در 3 مغازه تلفن فروشی واقع در گذرگاه زیرزمینی کوچه اسماعیلی سامونی حدودی بازار پنجشنبه شهر خوجند به دست میلیسیا افتادند. شام 3 به 4 اکتبر وقتی صادرشوی دزدی‌ها میباشد. چند تا شده شدن خیلی شده شده خوشت در اومد رفتی کی اومد اینجا؟ اسکندر اومد چیکار کرد؟ بعد تگ همون در اومد اینجا تلفن نه اینجا خانم خطم تلفن برد چه عدد تلفن برد کردی؟ اشتباه نکردم شما هرچند این اتفاق از 5 نفر عبارت است اما شخصی نورسان را با دزدی جلب نموده احسانی سیریدین که قبلا 2 مرتبه برای دزدی سود شده است تنها نظارت و سفربری را به عهده گرفته در دزدی‌ها شخصا اشتراک نکرده است اما غنیمتی به دست آمده تحت نظارت و با اجازت او تقسیم و استفاده شده است. در مغازه با صاحبکار شفقت باروتوف تعلق داشته 45 عدد تلفن‌های گوناگون تمغه گران‌ارزش با مبلغ عمومی 130,000 سومانی، مغازه شهروند سالیجان اسماتوف 66 عدد تلفن موبیلی و 8 عدد تجهیزات صداشنو گوشمانک با ارزش عمومی 28780 سومانی و از دکان با صاحبکار جهانگیر سیدعلیموف تعلق داشته 34 عدد تلفن‌های موبیلی و 12 تجهیزات گوشمانک که ارزش مالی آن 20,000 سومانی را تشکیل می‌دهد تصرف شده است. باشتازده شکست؟ باید چکو کدی؟ ماشه دست رفانش بردن اسکندری امرا اونا کشکشک ایس کشی اونا کشکشک کشید که تلفونا بومد تلفونا را گفتیم رفتیم. هر کدامی از نورسانی در دزدی‌ها گمانبر برای با موفقانه انجام یافتن دزدی سهم گذاشته است. 2 نفر با گشودن دروازه گذرگاه و اجرای عملهای تصرفکاری وارد گذرگاه شده باشند 2 نفر دیگر نظارت اطراف را از بیرون به عهده داشت. در آخر بعد اجرای نقشه دزدی و به دست آوردن 145 عدد تلفن موبیلی و 20 تجهیزات گوشمانک با کمک یکدیگر اشیای دزدی را بیرون آورده جای حادثه را ترک می‌نمایند. در ادامه با مشورت یک جایه با رهبر گروه احسانی سیریدین به شهر دوشنبه برمیگردند. در برابر دزدی از 3 مغازه تلفن فروشی همچنین هیئت گروه مذکور در دزدی از 2 منزل اقامتی واقع در جماعت دهاتی یووه ناحیه باباجان غفورов نیز گمانبر میباشند. ما گفتم که مقصد برین همین کارا بکنین دزدی کنین
شما راهنمایی کردن و گذرگاه زیرزمینی فرستادن؟ بله. پیشتر میدونستید اونجا؟ نه. چخیلی انتخاب کردید جای دوزی؟ دیدم اونجا نم خیلی گفتم شما. خودتون هنگامی بچه‌ها دزدی میکردن در کجا قرار داشت؟ خوابگاه ده. ҳарчанд бо муайян ба дастгир шудани наврасони каҷрафтор хавфи зараррасонии онҳо бартараф гардида бошад ҳам таассуфовар он аст ки боз дар сарнавишти чор наврас доғи ҷинояткорӣ гузошта хоҳад шуд. ба каҷрафторӣ майл пайдо кардани наврасон таъсири шиносоӣ ва муносибати дӯстии онҳо ба нафари ҷиноятпеша аст ки онҳоро бероҳа кард. муомилоти ғайриқонунӣ бо асъори хориҷӣ сабаб шуд ки мақомоти милитсияи ноҳияи Зафаробод нисбати сокини ноҳияи мазкур Ғайбуллоев Ғуломҷон Зикруллоевич соли таваллудаш 1987 парвандаи ҷиноятӣ оғоз намояд. амали саррофӣ яъне баръало машғул шудан ба эваз кардани асъори хориҷӣ ба гумонбаршуда нисбат дода мешавад ки дар қади роҳ дар назди гузаргоҳи сарҳадӣ воқеъ дар кӯчаи изтарафшани ноҳияи Зафаробод ба муомилоти ғайриқонунӣ машғул шуда ба шахсони ба тафтишот номаълум доду гирифти асъори хориҷиро амалӣ кардааст. ин ҳолати қонуншиканӣ бо наворҳои видеоӣ ва нишондоди шоҳидон тасдиқ ёфтааст. кирдори саррофи сарироҳӣ Ғуломҷон Ғайбуллоевро милитсияи ноҳияи Зафаробод бо моддаи 286 кодекси ҷиноятӣ бандубаст намуд. шӯрои собиқадорони мақомоти корҳои дохилии вилоятии Суғд ҷаласаи ҳисоботӣ гузаронида аз фаъолияти 9 моҳа натиҷагирӣ кард. собиқадорони соҳа аз он болидарӯ ҳастанд ки роҳбарияти мақомот ба онҳо таваҷҷӯҳ доранд ва аз таҷрибаи собиқадорон истифода мешавад. ҷаласаи ҷамъбастӣ бо иштироки раисони зерсохторҳои шӯрои собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоятии Суғд доир гашта натиҷаҳои 9 моҳи фаъолияти шӯро дар соли 2023 баррасӣ ва нақшаи навбатии корӣ барои семоҳаи чоруми соли ҷорӣ қабул гардид. ҷаласаи корӣ бо иштироки муовини сардори мақомоти корҳои дохилии вилоят полковники милитсия Бурҳониён Олимҷон Полвон дар маҷлисгоҳи хурди раёсат ҷараён гирифт. вобаста ба корҳои анҷомдода дар самти вазифаҳои дар назди шӯро вогузоршуда аз ҷумла ҳифзу ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои нафақахӯрон ва собиқадорони милитсия, мусоидат дар бартарафсозии мушкилоти иҷтимоӣ, кӯмаки тиббию моддӣ, ҳамчунин таъсиррасонӣ дар камолоти касбии насли ҷавони милитсия, раиси шӯрои созмони собиқадорон дар назди раёсати вазорати корҳои дохилии вилоятии Суғд полковники мустаъфӣ Алиҷон Ҳайдаров маъруза намуд. тавре таъкид гардид шӯрои мазкур 3014 нафар собиқадорон ва нафақахӯрони мақомоти корҳои дохилиро сарҷам намуда аз ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ бархурдор аст. аз теъдоди умумӣ 511 нафар нафақахӯрони бесаробонмонда, 148 нафар нафақахӯрони аз рӯи гурӯҳи маъюбӣ нафақагиранда мебошанд ки расонидани кӯмак ба онҳо дар мадди аввал меистад, гуфт раиси шӯро. давоми 9 моҳи соли 2023 бо дастгирии роҳбарияти вазорат, раёсат ва шӯъбаҳои корҳои дохилӣ дар арафаи ҷашну маросим ва идҳо ба 745 нафар собиқадорон, маъюбон, нафақахӯрони калонсоли мақомот ва оилаҳои кормандони фафтида кӯмаки моддӣ расонида шудааст. ин ва дигар паҳлӯҳои коргузории шӯрои созмони собиқадорони назди раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҷаласа таъкид ёфт. ҳамзамон раисони созмони собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои Бӯстон, Истиқлол, Спитамен, Истарафшан ва Зафаробод баромад намуда натиҷаҳои корӣ ва нақшаҳои минбаъдаи худро муаррифӣ карданд. беҳдошти некуаҳволии нафақахӯрони соҳа, аёдату дидорбинии онҳо, фаро гирифтан ба солимгардонию табобат, ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои онҳо, иштироки фаъолона дар тарбияи насли ҷавони милитсияи тоҷик ва ошкору пешгирии хуқуқвайронкунӣ ва ҷиноят аз ҷумлаи мавзӯъҳои муҳокимашуда дар ҷаласа мебошад. бо иқдоми роҳбарияти раёсати давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бахшида ба иди касбии рӯзи милитсияи тоҷик ки санаи 10 ноябр муқаррар шудааст, байни шӯъбаҳои дастгоҳи марказӣ ва минтақавии хадамот мусобиқаи футбол ташкил карда шуд. аз ҷараёни мусобиқаи даставӣ ки ба марҳилаи ниманиҳоӣ расид, гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. ҷиҳати баланд бардоштани рӯҳияи варзишӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни ҳайати шахсӣ дар хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ба муносибати иди касбии рӯзи милитсияи тоҷик ки санаи 10 ноябр муқаррар шудааст, байни шӯъбаҳои дастгоҳи марказӣ ва минтақавии хадамот дар шаҳру ноҳияҳои вилоят мусобиқаи даставии футбол оғоз ёфт. маросими кушодашавии мусобиқаи варзишӣ бо иштироки мушовири вазири корҳои дохилӣ, полковники милитсия Ориф Ҷураев, сардори раёсати хадамоти давлатии муҳофиза дар вилояти Суғд
подполковники милиция Мирали Мирализода, мас'улини шӯрои ҷумҳуриявии Динамои вазораткорҳои дохилӣ ва ҳайати дастаҳо баргузор гашт. Аз кумитаи тадорукоти чорабинии варзишӣ иттилоъ дода шуд, ки барои иштирок 13 даста номнавис шудааст. Мушовири вазири корҳои дохилӣ ва роҳбарияти раёсати хадамоти давлатии муҳофизат дар вилояти Суғд зимни дастурдиҳии варзишро қосиди сулҳ ва омили солимгардонӣ унвон карданд. Қайд карда шуд, ки чунин мусобиқаҳо пеш аз ҳама таваҷҷӯҳи ҳайати шахсиро ба тарзи ҳаёти солим ва обутоби ҷисмонӣ бештар менамояд. ҳамзамон ҷараёни мусобиқа имконият медиҳад, ки дастаи футболбозии хадамоти давлатии муҳофизаи вилояти Суғд аз ҳисоби бозингарони бомаҳорат тартиб дода шавад, то ин ки дар мусобиқаҳои гуногун аз рӯи ин намуди варзиш хадамоти мазкурро намояндагӣ намояд. Мусобиқаи варзишӣ дар майдончаи футболи хурди шафати варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти шаҳри Хуҷанд аз рӯи системаи олимпӣ ҷараён гирифта, ҳамарӯза давоми даҳаи дуюми моҳи октябр баъди фориғ аз соати корӣ аз 2 то 3 бозӣ гузаронида шуд ва аллакай дастаҳои футболбоз маҳорати варзишии худро нишон дода бо ба даст овардани ғолибият ба марҳилаҳои баъдӣ роҳ ёфтанд. ҷараёни мусобиқа нишон дод, ки дастаҳо омодагии хуб диданд. Аз ҷумла дастаҳои раёсати вилоятии хадамот, хадамоти давлатии муҳофизат дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Истаравшан ва Ашт аз дастаҳое буданд, ки нисбат ба ҳарифон бозии натиҷаовар нишон дода то ба давраи ниманиҳоии мусобиқа расиданд. Мусобиқа то арафаи иди касбии кормандони мақомоти милитсия ҷамъбаст гардида ғолибон ва футболбозони беҳтарин дар чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи милитсия, ки раёсати хадамоти давлатии муҳофизат дар вилояти Суғд баргузор менамояд, бо тӯҳфаҳо қадршиносӣ мешаванд. инҷо расидаем ба интиҳои барнома. изҳори умед менамоем, ки милитсия бо садоқати худ ба савганд дар хизмати мардум ва таъмини осоиштагӣ муваффақ гардад ва риояи қонун барои мо одат бошад. тарки одатҳои бад, интихоби роҳи дуруст дар зиндагӣ ва рафтори қонунӣ тавсияи мо барои шумост. тамошобини азиз, ҳайати шахсии милитсияи Суғд тансиҳатӣ ва хонободии шуморо хоҳон аст. то дидори навбати хайр.